ассалому алайкум бародарон, хоҳарон аз шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед. Бародарон, ба канали мо обуна шавед, ба зангола зер кунед то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед ва лайкро пахш кунед. китоб манбаи ягонаи илму дониш барои инсони комил ба шумор меравад. китоб беҳтарин ёвар ва маслиҳатгари инсон буда ҳаёту зиндагӣ, кору фаъолият ва донишу масъалаҳои нав ба навро ба инсон меомӯзонад. пас инсонро мебояд дар умри гузарон бисёр шитоб намояд то китобҳои арзишманду нодир дарёфт намуда илму маърифат омӯзад то ба зинаи инсони асил бирасад. зеро калиди дари илму манбаи маърифат ин китоб мебошад. афсӯс, дар замони ҳозира бисёри инсонҳо аз китоб хондан дуранд. пас инҷо мо 10 таҳқиқоти олимон дар бораи фоидаҳои китобхонӣ барои шумо пешкаш менамоем. афзоиши оромиш ва хоҳиши хастагӣ. таҳқиқоти анҷомшуда дар соли 2009 дар яке аз донишгоҳи амрико нишон додааст, ки китоб хондан муассиртарин равиш барои муқобила ва ҳолатҳои нооромии инсон мебошад. агар дар зиндагӣ хастагӣ зиёд ҳис кунед, китобҳои хубро бештар бихонед. дуввум, тақвияти зеҳн ва ҳифозат аз он. тибқи таҳқиқоте ки дар маҷаллаи Норвегия анҷом шудааст, хондани китоб дар тамоми тӯли умри инсон сабаб мешавад, ки мағзи сари инсон дар солҳои пирӣ тавонии худро ҳифз кунад. сеюм, афзоиши огоҳӣ. ҳар чизе ки мехонед дар дониши худ чизе наверо изофа мекунед. агарчи чизҳои кӯчак ҳам бошад, итминон дошта бошед, ки рӯзе ба коратон меояд. ҳар чизе ки дар инсон аст, аз қабили пул, кор, мансаб ва ҳатто саломатӣ мумкин аст рӯзе аз дасти инсон биравад, аммо дониш чун ҳамвора бо шумо то абад мемонад. чорум, тақвими ҳамдилӣ. ҳамдилӣ ва дарки дигарон ки танҳо ба қарор додани худ дар ҷои дигарон пайдо мешавад. тибқи таҳқиқоти паҳншуда дар маҷаллаи OnePlus, хондани достонҳо ва афсонаҳои ҷолиб метавонад ҳамдилӣ ва ҳамэҳсосиро дар инсон тақвият диҳад. панҷум, ҳаракатдиҳи зеҳн ва косташавии ақл дар солҳои пирӣ. таҳқиқотҳо нишон доданд, ки ҳаракатдиҳи зеҳн ва фаъол нигоҳдории он аз мубтало гардидан ба фаромӯшхотирӣ ва косташавӣ дар солҳои пирӣ инсон эмин нигоҳ медорад, чунки мағзи сари инсон ҳам мисли дигар узвҳои инсон барои солим ва қавӣ мондан ниёз ба тамрин дорад. ва тамрини зеҳн ин китобхонӣ, навиштан ва бозиҳои фикрӣ мебошад. ҳаштум, густариши доираи калимаҳо. ҳарчи бештар китоб бихонед, бо калимаҳои нав бештар вомехӯред, ки дар гуфтори рӯзмарраатон истифода мебаред ва фанни баёну гуфтор дар шумо сатҳи болоро пайдо карда, бо боварӣ ба худ бештар суҳбат мекунед, ки боиси баланд шудани шарафу иззат шумо мегардад. инчунин хондани китоби бисёр барои омӯзиши забонҳои дигар дар муддати кӯтоҳ бисёр муҳим ва пуртаъсир мебошад. нӯҳум, тақвияти ҳофиза. мағзи сари инсон як узви шигифтангезе аст, ки ба роҳати маълумотҳои навро ҳифз мекунад. нуқтаи шигифтангезе ки мағзи сар дорад ин аст, ки ҳар боре шумо матлаби наверо ба зеҳн месупоред, мағзи сар торҳои асаби наверо месозад, ки торҳои асаби қабилро тақвият мекунад. ҳамин аз хондани бештар зеҳн ва рафт ба камол бештар меравад. даҳум, саргармии ройгон барои зиндагии роҳат. бисёре аз мо дӯст медорем, ки худамон китоб бихарем, аммо ин рӯзҳо мумкин аст харидани китоб бисёр гаронамон бошад ва мо наметавонем ҳамаи китобҳои хостаамонро дастрас намоем. барои ин ба саргармии арзон ва ҳатто ройгон ба китобхонаҳои маҳаллии худ сар бизанем ва аз ҳазорон китобе, ки дар китобхонаҳо вуҷуд дорад, ба таври ройгон истифода намоем. агар таҷрибаи китобхонӣ зиёд надоред, пас аз имрӯз оғоз кунед ва ба худ як дунёи наву афсонавиро таҷриба намоед. бардорон, ин буд якчанд фактҳо дар бораи хондани китоб. агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед, обуна шуданро аз ёд набароред. сарбаланду хонобод бошед.